Ҳамин сахтам расад мегум ҳамин гапа. дар байни мардуми мо як одати бемаъне ҳаст ки ба маданияти инсонӣ умуман дуруст намебиёяд. ин чӣ одат аст? навхонадороне ки ба тӯяшон 3-4 моҳ шудагӣ аст, аллакай ягон навигарӣ шуд ё не пурсиданро сар мекунанд ва ин рафтори хеле нодуруст мебошад. ҳаракат мекунам ба шумо аз ҷиҳати илмӣ фаҳмонам. баъди ин гуна саволҳо оилае ки фарзанддор нестанд боз ҳам ба стресс меғалтанд. стресс бошад на танҳо ба системаи асаб, балки ба дигар системаи узвҳо, инчунин ба системаи узвҳои репродуктивӣ таъсири манфӣ мерасонад. аз сабаби стресс дар мардон вайроншавии морфологияи сперматозоидҳо, дар занҳо бошад норасогии фолликулаҳо, норасогии тухҷайра пайдо шуданаш мумкин аст, яъне вайроншавии гормонҳо ба назар мерасад. барои ҳамин илтимос, хоҳ ҷуратон, хоҳ дугонаатон, хоҳ ягон одами наздиктонам бошад, ин гуна саволҳои бемаъниро натиҳед. ҳамин вақташ ки омад худашон мегӯянд ҷураҷон, амакҷон ё холаҷон, мо фарзанд интизорем. раҳмат барои фаҳмиданатон.